Дар доираи таҷлил аз ҷашни байналмилалии Наврӯз чун анъана имрӯз дар пойтахти мамлакат яку якбора ду мусобиқа веломарафон ва дави миллӣ баргузор гардид. Дар ин чорабиниҳои солимгардонӣ хурду бузург ва кормандони касбу кори гуногуни кишвар дар намуди дучархаронӣ ва дав фаъолона иштирок намуданд. Шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. Аз субҳи барвақт дар маҳаллаи маъруф бо номи Чорбоғ кормандони вазорату идора ва муассисаву корхонаҳои дар ҳудуди шаҳри Душанбе буда ба ҳам омада буданд. Ҷамъомади мазкур ин навбат бахшида шуда буд ба ҷашни байналмилалии Наврӯзи Хуҷастапай. Қабл аз оғози мусобиқаҳои дучархасаворӣ ва дав маросими тантанавии кушодашавӣ баргузор гардид, ки дар он роҳбарияти Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбеу дигар вазорату корхона ва муассисаҳои олии таълимии кишвар фаъолона ширкат намуданд. Донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ зиёда аз 1500 дар ин ҷо ширкат варзида истоданд ва бо 150 велосипед ва мақсад дар ин чорабинӣ оммавӣ гардондани варзиш ва инчунин дави марафонӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Дави миллӣ ва веломарафони ҷумҳуриявӣ дар тамоми сатҳи ҷумҳурӣ баргузор гардида истодааст ва боиси зикр аст, ки дар қатори ҷавонписарон, ҷавондухтарон, занон, бонувон низ ба таври фаъолона дар ин ду чорабинии сатҳи бениҳоят баланд фаъолона иштирок намуда истоданд. Дар миёни дучархаронон якчанд синни соли касбу кор ва нафарони ғайрикасбиву варзишгарони ҳирфаиро дидан мумкин буд, аммо бо вуҷуди он нафарони хоҳишманд зиёд буданду баҳри тай намудани масофаи пешбинишуда аз ибтидо то ба анҷом байни ҳам мубориза бурданд. Баъд аз баланд шудани садои тапонча рақобат низ шурӯъ гардид. Якчанд километрро тай карданд пас дучархасаворони касбӣ аз гурӯҳи асосӣ пеш гузашта барои расидан ба хати мара байнашон рақобати шадид баргузор гардид. Рафти мусобиқа, ки аз 10 километр масофа иборат буд, ба гуфти худи варзишгарону мутахассисони ин риштаи варзиш дар намуди дучархаронӣ ин масофаи мушкил нест. Варзишгарон то ба охир талош карданд ва натиҷаи назаррас низ нишон доданд. Дар ин чизе ки мо машқ мекунем, истифода мебарем, бисёр саломатии худро хуб ҳис мекунем. Муҳим барои мо саломатӣ, саломатиро хуб ҳис мекунем. Аз ҷавонон, аз хурдсолон, ҷавонон ва пиронсолон хоҳишонон ҳастем, ки ба ин гуна варзиш машғул шаванд, то ки саломатии худро хубу бардавом нигаҳ бидоранд. Веломарафон солҳои охир дар кишвар ба яке аз маъмултарин мусобиқаҳо табдил ёфта, пайваста аз рӯи ин риштаи варзиш низ сабқати варзишгарон гузаронида мешавад, ки ҳадаф аз он рушду равнақ додани ин намуди варзиш ва ҷалби кӯдакону наврасон ба машғулиятҳои солимгардонӣ мебошад. Дар ин миён дучархаронӣ на танҳо ба саломатии инсон фоидабахш аст, балки он дар самти беҳтар намудани фазои экологии пойтахт таъсири мусбӣ мерасонад. Ҳамзамон оммавӣ гаштани дучарха барои пешгирӣ аз истифодаи ғайримақсадноки нақлиётҳои гуногун низ таъсир гузошта метавонад. Дар ниҳоят аввалин шуда хати мараро чун мусобиқаи қаблӣ варзишгари ҷавон Муҳаммадҷон Азизов убур намуд. Дар миёни духтарон мақоми аввалро Анасултон Амунова касб намуд. Ман дар ин ҷо сазовори ҷои аввал гаштам. Хурсанд аз он ҳастам, ки ин гуна марафонҳо дар ин шаҳри мо рушд меёбад, ҳар гуна мусобиқаҳо баргузор мегардад. Соли сеюм аст, ки мо дар ин намуди марафон ҷои якумро гирифта истодаам. Ба қавли иштирокчиёну дастандаркорон дар чунин мусобиқаҳои оммавии варзишӣ муҳим ин пирӯзӣ нест, балки иштирок кардан аст ва наздики 400 нафар бо дучархаҳои хеш дар он фаъолона ширкат намуданд. Мусобиқаи веломарафон чун дав дар кишвар ҳамчун чорабинии оммавии варзишӣ пайваста гузаронида мешавад, ки маҳз ин тадбирҳо боис бар он гаштааст, ки дар кишвар шумораи дӯстдорони намуди дучархаронӣ рӯз то рӯз бештар мегардад. Баъд аз анҷоми веломарафон дар ҳамон хатсайри 10 километра иштирокчиёни дав ҳозир гардиданд. Давоми чанд соли охир аст, ки аз рӯи ин ду риштаи варзиш байни ҷавонону калонсолон ва кормандони касбу кори гуногун мусобиқа дар як рӯз ташкил карда мешавад. Дави наврӯзӣ баъд аз анҷоми рақобати дучархаронӣ шурӯъ гардид. Ба иттилои масъулини соҳа, дав аз даромадгоҳи маҳаллаи Чорбоғ оғоз ёфта, тавассути хиёбони Ҳофизи Шерозӣ идома кард ва дар наврӯзгоҳи пойтахт ба анҷом расид. Варзиши сабук, ба вижа дав, ба саломатии инсон фоидаи калон дошта, ҳангоми машғул гаштан ба он инсон метавонад аз ҳар гуна намудҳои беморӣ эмин нигоҳ дошта, ҳамеша худро бардаму чолок нигоҳ бидорад. Ман дар ҳамаи ҳамин маъракаҳое, ки бахшида ба ҳамин рӯзи дави миллӣ, рӯзи пойтахт имрӯз, фаъолона ҳар сол иштирок мекунам. Ҳар сол ба масофаи 10 километр медавам. Ман аз ҷавонӣ сар карда ба ҳамин варзиш машғул ҳастам. Фикр мекунам, ки ҳамин ҷавонони мо ҳам бояд аз ҷавонӣ сар карда ба варзиш машғул шаванд, чунки дар давраи калонсолӣ беҳтарин намуди варзиш ин анами варзиши сабук аст. Ҳангоми давидан тамоми узвҳои бадани одам ба кор медарояд, рагҳои хунгард хуб тоза мешаванд. Барои ҳамин одам худашро солиму бардам ҳис мекунад. Мусобиқаи дави наврӯзӣ ба хотири дар сатҳи баланд таҷлил намудани иди байналмилалии Наврӯз буда, ба иқрори Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва муносибати ин иди аҷдодӣ дар ҳудуди кишвар беш аз 150 чорабинии варзишӣ баргузор хоҳад гашт. Варзиш ин аҳамият дорад, зарар надорад. Касе варзиша машқ мекунад, ин тавоно мешавад, доно мешавад. Дар зиндагӣ чӣ мушкилие ки аз пеш биёяд, мушкилиҳоша ҳал менамояд. Мегӯянд, варзиш тан зебову умр бардавом кунад, ақл расову рӯҳ дурахшон кунад. Табиби тани мо давидан аст, ба меъёр хӯрдану нӯшидан аст. Биёед, мо ҳам ба меъёр хӯрему ба варзиш диққатна ҷалб кунему саломатимна соз кунем, мисол дар давлат кор кунем, давлатро пеш барем, байрақи Тоҷикистонро дар мусобиқаҳои умумиҷаҳонӣ маърифӣ кунем. Масофаи 10 километрро дар ин мусобиқа аввалин шуда миёни ҷавонон Меҳрубон Шамсиддинов, донишҷӯи Донишгоҳи тиббии Тоҷикистон, тай намуд. Барои Меҳрубон ин аввалин ғалаба дар чунин мусобиқа нест, зеро ӯ пайваста дар мусобиқаҳои дав мақоми аввалро ишғол менамояд. Имрӯз дар дави наврӯзӣ, бахшида ба иди Наврӯз, сазовори ҷои аввал гашт. Чанд соле ки қатъи Меҳрубон машқ мекунем, як ҷой медавем. Чанд бор вай бурдаги, чанд бор ман бурдагим. Бахшида ба мусобиқаи наврӯзӣ иштирок кардем, ман ҷои дуюмро ишғол кардам. Асосан мо тайёримон дар шаҳри Тошканд 24 март мусобиқаи байналмилалӣ мегузорад. Тайёримон дар ҳамунҷа, ҳаракат мекунем дар ҳамунҷа парчами Тоҷикистонро баланд бардорем. Мавриди зикр аст, ки бадин тартиб мусобиқаи дав бо фармони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сар аз соли 2006 инҷониб дар ҳама ҷашну маросимҳои умумимиллию байналмилалӣ бо мақсади таҳкими тарзи ҳаёти солим, рушди варзиш ва оммавияти он миёни аҳолӣ доир карда мешавад. Ба қавли давандаҳои ҳирфаӣ, ин мусобиқа як марҳилаи омодагии дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба варзиши сабук барои иштирок дар ниммарафони байналмилалӣ, ки ҳамасола дар рӯзи пойтахти Тоҷикистон, шаҳри Душанбе, гузаронида мешавад, маҳсуб меёбад. Дар ниҳоят ба тамоми иштирокчиён вобаста аз мақоми ишғол намудаашон ифтихорномаҳои Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим карда шуд.